ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Ин нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад аст ки шуморо бо фаъолияти милитсияи суғд шинос менамояд. дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ҳарчанд ҳуқуқ вайронкунӣ ва содиршавии ҷиноят падидаи нав набошад ҳам мо таҳиягарони барнома бо манзури коргузории милитсия хоҳони онем ки дар баробари нишон додани оқибати қонуншиканӣ маърифати ҳуқуқии шаҳрвандонро баланд бардорем. мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. корбарӣ дар самти ҷинояткорони ҷустуҷӯшаванда имкон дод мақомоти корҳои дохилии ноҳияи Мастчоҳ сокини ҷамоати деҳоти обурдони ноҳия Фирӯз Вазирзода ҷавони гумроҳзадаи ақидаи ифротидоштаро ба ҳаёти осоишта баргардонида аз ҷазои ҷиноятӣ озод намояд. гузориши аввалини барнома дар ин хусус маълумот медиҳад. дар натиҷаи корҳои фаҳмондиҳӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Мастчоҳ ҷустуҷӯшаванда Вазирзода Фирӯз Мулломасъуд соли таваллудаш 2001 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти обурдони ноҳияро ки дар содир намудани ҷиноятӣ дар моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ пешбинӣ шуда барои фаъолият дар ташкилоти экстремистӣ гумонбар буд ба ҳаёти осоишта баргардониданд. маводҳои дар парвандаи ҷиноятӣ ҷамъоварӣ шуда маълумот медиҳанд ки гумонбар шуда тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ба доми мубаллиғони ифротӣ афтода бадномкунии мақомотҳои давлатии Тоҷикистонро пайравӣ кардааст. кирдори ҷиноятӣ боис мешавад ки нисбати Фирӯз Вазирзода моҳи ноябри соли 2022 дар ғайбаш парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. ман телефон карда хай гап задам, гуфтам ки ҳар чӣ қадр ба вақт биёрӣ ҳама хел кор тез нағз мешавад. алоқа биромудем билет гирифтид омад, худо хад ҳамаи корош нақд шудан, озодон гаштай. ҳама дига бачаҳое ки худ ин бачаи ман шудагӣ бошанд, бовар кунам биён чӣ қадр ки як рӯз ба вақт биёд ҳама хел нақд. ин коре ки дар Тоҷикистон ҳал мешавад, унҷа дар мисол роз кам бошад дар он маҳкамаш кунад, шароит надорад равад бинташ. ватан биёд пеш падару модараш, пеш додару хоҳараш, вай ба дур гашта намешавад. ана омад бачам студент буд мехонад, бина ҳозир дар озодӣ гашта, ҳама хурсанд. бо мусоидати мақомоти милитсияи ноҳияи Мастчоҳ ва роҳнамоии падар Фирӯз Вазирзода гумроҳзадагиашро дарк намуда аз хориҷи кишвар ба ватан баргашт. маҳз худиқрорӣ, даст кашидан аз фаъолияти ғайриқонунӣ ва изҳори пушаймонӣ имконият дод то ин ки гуноҳи ӯ бо дастрасии банди эзоҳи моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷинояти аф ва ному насабаш аз рӯйхати ҷинояткорони ҷустуҷӯшаванда бардошта шавад. ман хатогӣ кардам ва пушаймон шудам аз хатогии кардагии худам. дар оянда нақша дорам ки таҳсилро хонда тамом кунам ва ба ватан баргашта хизмати ватанро баҷо орам. бо манзури матлаби мазкур мақомоти милитсия иттилоъ медиҳад ки ҳар нафари дар содир намудани ҷиноят гумонбар имкон дорад дар натиҷаи ҳамкорӣ бо мақомот аз сабукиҳои қонун истифода бурда гуноҳашро сабук ё аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод шавад. тамаҷҷӯӣ бо таҳдид бо ҳамин ҷурм мақомоти милитсияи шаҳри Тарафшан 3 нафар сокини ҷамоати деҳоти Зарҳалоли шаҳри мазкурро боздошт намуд. гумонбаршудаҳо аз муносибати ошиқона доштани ҷавоне бо духтари ҳамдиҳаашон огаҳӣ пайдо карда ин маълумотро манбаи ба даст овардани даромад интихоб карданд. дар доираи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Тарафшан ҳолати тамаҷҷӯии 3 нафар сокини деҳаи лакати ҷамоати деҳоти Зарҳалоли шаҳри мазкур шаҳрвандон Мирзоев Фарҳод Қурбонович, соли таваллудаш 1990, Маҳмадқулов Исмоил Умедҷонович ва Қурбонов Маҳкамбой Муминович, соли таваллудашон 1997-ро ки бо таҳдиди паҳн намудани маълумоти беобрӯкунанда аз ҷавони 22 сола маблағи пулӣ талаб карда гирифтаанд, ошкор намуд. нақшаи ҷиноятии нафарони тамаккор замоне ифшо гардид ки кормандони милитсия маълумоти оперативӣ ба даст оварданд. гумонбаршудаҳо дар ҳайати гурӯҳ ва бо маслиҳати пешакӣ фаъолият намуда 17 апрели соли 2023 дар ҳудуди шоҳрои Душанбе Хуҷандчаноқ минтақаи деҳаи Лакат аз муносибати ошиқона доштани ҷабрдида бо духтари ҳамдиҳаашон огаҳӣ пайдо карда якҷо дар дохили мошин нишастани онҳоро ба навор гирифта минбаъд бо баҳонаи наворро дар шабакаи интернетӣ паҳн намудан ҳардуи онҳоро таҳдид намуда маблағи пулӣ ба даст оварданд. ما درک شده فهمیدیم که دختر همقشلاق ما سانی فرهاد اجازه زدیم ما فرهاد محکم ماشین خودمون شنونده و یا دست ببرده 4000 پولشه گرفتیم 1000 من گرفتم 3000 و یا دادم.
ҳудуди нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ аввалин лаҳзаи баҳсу мунозира миёни гумонбарон ва ҷабридаҳо бошад ҳам, аммо ин мавзеъро барои иҷрои нақшаи ҷиноятӣ, ҷазодиҳиву тамаъкории гумонбаршудаҳо номувофиқ дониста дӯстдоштаҳоро тавассути автомошина ба макони хилват ва аз чашми мардум дур заминҳои саҳроии деҳаи Лакат бурда бо таҳдиди беобрӯӣ тарс дода аз ҷавон 4000 сомонӣ талаб карда гирифтанд. вақте ки шумо бо ҳамроҳии рафиқонатон Додоев Комронбек ва дӯстдоштаашро ба саҳрои заминҳои хоҷагии деҳқонии деҳаи Лакат бурдед, нисбати номбурдагон чӣ гуна амалро иҷро намудед? ӯро задем, ҳақорат кардем. барое ки сиёмка кардем, барои ҳамун сиёмкара хонангиҳош ягон касда нишон надодан 4000 сомон пул пурсидем. тавре дастгиршудаҳо Мирзоев, Маҳмадқулов ва Қурбонов нишондод медиҳанд, ҷавони ҷабрдида ба хотири роҳ наёфтани навор ба интернет ва овоза нашудани муносибаташ бо духтар ба шарти иттифоқи сегона розӣ мешавад. Тамаъкории ошкор ва ҷамъияти се нафараи ҷиноятиро, ки ба шикасти дигарон майл доштанд, акнун зарур аст назди қонун ҷавоб гӯянд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 250 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. мақомоти милитсияи ноҳияи Зафаробод изи дуздеро пайдо намуд, ки на танҳо дар ҳудуди ин ноҳия ба дуздии чорво машғул шудааст, балки аз чапдастиҳои ӯ сокинони ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Спитамен ва Ҷабор Расулов низ зарар диданд. гумонбаршуда қаблан 4 маротиба суд шуда бошад ҳам, одати бади зараррасонӣ боз ӯро аз муҳити озод бебаҳра монд. милитсияи ноҳияи Зафаробод дар асоси муроҷиати Шарван Нурбой Арзиқулов, сокини деҳаи Зафари ноҳия, ки дар хусуси дуздии ду сар чорво маълумот медод, барои боздошти содиркунандаи ҷиноят фаъолияти оперативӣ ҷустуҷӯӣ ба роҳ монда, ҳаракатҳои пинҳонкоронае ба ҷомеа хафноки Шарванд Шералов Шариф Ҳайдарович, соли таваллудаш 1970, истиқоматкунандаи шаҳри Тарафшанро ошкор сохт, ки на танҳо дар ҳудуди ин ноҳия ба дуздии чорво машғул шудааст, балки аз чапдастиҳои ӯ сокинони ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Спитамен ва Ҷабор Расулов низ зарар диданд. гумонбаршуда ҳарчанд қаблан 4 маротиба барои дуздиву ғоратгарӣ суд шуда бошад ҳам, дидаву дониста боз болои пайрӯҳае пой гузошт, ки ӯро ҷониби маҳбасхона мебарад. дар ин хона намедӯздидам ман, фақат аз саҳро мерафтам тамошо мекардам. гове ки маъқул шуд, қозуқаш мегирифтаму хаба бачашам агар бенам медидам ки бача дор, бачашам кӯш мекардам ака. агар бебача худаш тоқай мекардам, фақат саҳро ба саҳро мебурдам ака, дам мегирифтам. чорвои тасарруф кардаи шуморо ки харидорӣ мекард? қассоб ака. вай сокини куҷо аст? сокини шаҳристон. мегуфтед ба вай не аввалда намегуфтам, вай мефаҳмед. просто ки моло ки арзон медодам ман. нархи моло мисол 20000 30000 бошад, ман 7000 5000 медодам. маъмултарин ҷинояте, ки аксари мардуми деҳот аз он хаф доранд, ин дуздии молу чорво мебошад. гумонбаршуда Шариф Шералов бо ҳамин гуна кирдори зараррасонӣ дар ҳудуди заминҳои хоҷагии деҳқонии Беҳрӯз воқеъ дар ҷамоати шаҳраки Зафаробод ду сар моли калони шохдори Шарван Нурбой Арзиқуловро тасарруф намуда, ба ӯ 16000 сомонӣ зарари молумулкӣ расонидааст. ин дуздӣ ва корбарии милитсияи ноҳияи Зафаробод боиси он гашт, ки тасарруфкорӣ ошкор ва хавфи он бартараф шавад. раванди амалҳои тафтишӣ ва коркардҳои оперативӣ рӯшан сохт, ки Шералов на танҳо ба мардуми Зафаробод зарар расонидааст, балки дар ҳудуди заминҳои саҳроии ҷамоати деҳоти Тағояки ноҳияи Спитамен, Меҳрободу ҳаёти нави ноҳияи Ҷабор Расулов ва ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз як то дусарӣ моли калони шохдорро дуздида ба аҳолии рӯзгузарониашон аз ҳисоби чорводорӣ зарари моддӣ расонидааст. чорвоямро дар ҳамин мавзеъ чандин сол аст ки парвариш мекунам. то ин дам ҳеҷ ягон ҳодиса намешуд. саҳарӣ омадам, ки говам нест. ҳайрон шудам, ки чаро дар байни ҳамин қадар чорво маҳз гови маро дуздидаанд. тавре гумонбаршуда нишондод медиҳад, чорвои дуздидашударо ба ноҳияи шаҳристон оварда фурӯхтааст ва дуздиҳоро, ки айни ҳол 6 ҳолат бо тасарруфи 9 сар моли калони шохдор мебошад, дар танҳоӣ бо шеваи муқаррарии аввал омӯзиши ҳадаф ва баъд иҷрои мақсад анҷом додааст. ошкор гаштани аъмоли ҷиноятӣ гумонбаршуда Шариф Шераловро назди қонун дастбаставу сархам гардонид. феълан бо бурдани ҳаракатҳои тафтишотию оперативӣ, даст доштани гумонбаршуда дар дигар ҳолатҳои марбут ба дуздии чорво мавриди тафтиш қарор дорад.
идомаи барнома дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ равсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд фурӯхтани духтарчаи 3 соларо ошкор намуданд. мутаассифона бо фурӯхтани фарзанд модари хурдсол мехост ҳамчун ашёи нолозим аз ӯ даст кашад. дар ҷараёни коркарди ахборот ва баргузории чорабиниҳои оперативӣ кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ равсати вазорати корҳои дохилӣ ва прокуратураи вилояти суғд дар ҳудуди шаҳри бӯстон боз як далели фарзандфурӯшӣ аз ҷониби модарро ошкор намуданд. даст кашидан аз тарбияи фарзанд ва ӯро ба мисли молу ашё савдо кардан ба ҷавонзани 33 сола Дилдора Холмирзоева истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нисбат дода мешавад, ки аз оиладории ноустувор 2 фарзанд дорад ва айни ҳол боз ҳомиладор ва интизори таваллуди кӯдаки навбатӣ аст. хурдсоли ба фурӯш гузошта фарзанди дуюм ва духтарчаи 3 сола мебошад, ки бар ивази 5000 сомонӣ модар омода буд ӯро аз муҳаббати худ маҳрум созад. ҳолати хариду фурӯш санаи 10 июн ба рӯзи таваллуди хурдсол рост меояд, ки дар сурати амалӣ гаштан барояш ҳадияи тақдиршикан мегашт. бо гирифтани ахборот кормандони милитсия дар ҳудуди шаҳри Бӯстон суроғаи зисти муваққатии гумонбаршуда кӯчаи Ҳувайдуллоев ҳавлии рақами 49 дар шароити идорашавандаи оперативӣ мақсади ғаразнокро пешгирӣ ва баъди гирифтани 5000 сомонӣ маблағи пулӣ аз шахси мусоидаткунанда ӯро дастгир карданд. мақомоти тафтишотӣ иттилоъ медиҳад, ки нодорию камбизоатӣ барои содир кардани ҷиноят асос шуда наметавонад. дар замони тараққиёти илму техникаи соҳаи тиббу тандурустӣ пайдо кардани усулҳои пешгирӣ аз таваллуди ғайриинтизор мушкил нест, ё ҳадди аққал истифода аз роҳи қонунӣ даст кашидан аз тарбияи фарзанд низ имконпазир аст. аммо гумонбаршуда Холмирзоева роҳеро интихоб намуд, ки дар баробари ҷиноят будан нафратовар аст. аз рӯи далели мазкур бо моддаи 167 кодекси ҷиноятӣ хариду фурӯши ноболиғон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мақомоти прокуратураи вилояти суғд ҳодисаро тафтиш намуда истодааст. қаллобӣ аз ҷиноятҳои маъмулу паҳнгаштае мебошад, ки милитсия зуд ба қайд мегирад. доду гирифти пулӣ ва дигар муносибатҳои молумулкӣ имрӯзҳо дар меҳвари ин гуна ҷиноятҳо гардиш мехӯрад. мақомоти милитсияи шаҳри Таравшан дар асоси муроҷиати ду ҷабрида, ки яке 35000 сомонӣ пули нақд ва дуюми ду восаи нақлиёти 15 ва 65000 сомонӣ арзиш дошта ва 20000 сомонӣ пули нақдро дар натиҷаи муносибати молумулкӣ бо шаҳрванд Азимов Муҳаммад Бозорбоевич соли таваллудаш 1999 истиқоматкунандаи шаҳраки Гули Сурхи шаҳри Таравшан аз даст доданд. нисбати ҷавони ваъдахилоф Муҳаммад Азимов бо дастрасии талаботи қисми 4 моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. гумонбаршуда бо ваъдаи машғул шудан ба тиҷорати сердаромад ва ба даст овардани фоида бо рӯи фиреб аз ҷабридаи аввал Муроҷон Бозоров сокини ҷамоати деҳоти нофароҷи шаҳри Таравшан моҳи апрели соли 2023 35000 сомонӣ гирифтааст. бо ҳамин шева аз бародари ӯ шаҳрванд Далер Бозоров давоми моҳи март 20000 сомонӣ, моҳи апрел воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra бо арзиши 65000 сомонӣ, моҳи май сабукрави тамғаи Nexia-ро бо арзиши 15000 сомонӣ насиҳа гирифта маблағи ваъдагиро, ки дар умум 100000 сомонӣ аст, ба соҳибаш барнамегардонад. бо кадом сабаб шумо ҳамин маблағои пули автомошини харидорӣ карданатонро ба ҷабрида Бозоров Далерҷон барнагардонидед? якон одам принсип кард, гапҳои қабеҳ зад, ман гуфтам ки мегиря комплета. тафтишоти пешакӣ муайян намуд, ки гумонбаршуда қасдона ба тақаллубкорӣ машғул шудааст. чунончи воситаи нақлиёти тамғаи Nexia-ро 15000 сомонӣ нақдгузорӣ карда 10000 сомонӣ фурӯхтааст, ё ин ки сабукрави тамғаи Opel Astra ба ӯ бо арзиши 65000 сомонӣ дастрас гардида бошад ҳам фавран 50000 сомонӣ фурӯхта шуда гумонбаршуда Муҳаммад Азимов маблағи ба дастовардаро ба эҳтиёҷоти шахсӣ сарф кардааст. далелҳои дар парвандаи ҷиноятӣ ҷамъоварӣ шуда исбот менамоянд, ки доду гирифти гумонбаршуда бо ҷабридаҳо дар ибтидо хислати мардумфиребӣ дошта бо услуби классикӣ анҷом дода шуданд. яъне бо ин роҳ гумонбаршуда мехост танҳо эҳтиёҷоти пулии худро қонеъ созад. дар умум зарари расонда шуда 135000 сомониро ташкил медиҳад. нафарони бо Муҳаммад Азимов доду гирифти пулӣ дошта ё аз кирдорҳои ӯ зарар дида метавонанд тариқи телефони боварӣ 62222 занг зананд ё ба мақомоти милитсияи маҳалли зисти худ хабар диҳанд. мувофиқи нақша чорабиниҳои мақомоти милитсия дар шаҳру ноҳияҳои вилоят амалиёти Кӯкнор 2023 ҷараён дорад. дар баробари гузарондани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ ва мусодираи маводи мухаддир дар доираи амалиёти мазкур растаниҳои дар таркибашон маводи нашаовар дошта аз қабили бангдонҳои худрӯй дарёфту мусодира карда мешаванд.
ҷамъоварӣ ва нести нобуд кардани бангдонаи худрӯ яке аз талаботҳои амалиёти кӯкнор 2023 аз чорабиниҳои профилактикии зидди нашамандӣ мебошад, ки имрӯзҳо дар саросари вилояти Суғд масъулини мақомоти корҳои дохилӣ дар ин самт саҳмгузорӣ менамоянд. ҳайати шахсии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон бо ташкили чорабинии дастаҷамона, ки дар он ҳамаи шуъбача, гурӯҳ ва хадамотҳои шуъба иштирок доштанд, ҳамин гуна як чорабинии мақсаднокро доир намуда ба қитъаҳои эҳтимоли сабзиши растаниҳои моддаҳои нашавовар дошта, аз ҷумла ҷӯйбор ва заминҳои аз кишти кишоварзӣ бозмондаи ҳудуди шаҳраки Палос сафарбар гардида бангдонаҳои худрӯйро решакан карданд. дар ҳақиқат дар ин мавзеъҳо дар қатори дигар алафҳои бегона бангдонаҳои худрӯи қадкашида ба назар мерасид, ки бо мусоидати қувваҳои сафарбар гардида тоза карда шуданд. зиёда аз 32 000 бех бангдонаи худрӯй дар рафти амалиёти якрӯзаи милитсияи шаҳри Бӯстон ҷамъоварӣ гардид. кормандони шуъбаи дуюми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара низ бо мақсади саҳм гузоштан дар амалиёти кӯкнор 2023 дар ҳудуди заминҳои бекорхобидаи бригадаи рақами 9 кооперативи тиҷоратии тухмипарварии Чоркӯҳ маконҳои парваришёбандаи ниҳолҳои худрӯи бангдонаро муайяну нобуд сохтанд. аз қитъаҳои алафзор растаниҳои худрӯи дорои маводҳои нашадор ба мушоҳида мерасид, ки решакан гардиданд. дар ин мавзеъ 5200 бех ниҳоли худрӯи бангдона ҷамъоварӣ гардид. мақсади ин гуна чорабиниҳои профилактикӣ пешгирӣ аз паҳншавии растаниҳои худрӯи нашавовар мебошад, ки мавҷудияти он ба солимии ҷомеа таҳдид мекунад. дар хадамоти шиносномавӣ ба қайдгирии ноҳияи Мастчо дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде, ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, муроҷиати 50 нафар қонеъ карда шудааст. Оиди маросими бо тантанаи споридани гавоҳномаи доимии иқомат гузориши навбатӣ маълумот медиҳад. масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Мастчо бо ташкили ҷамъомади тантанавӣ, ки бо иштироки муовини раиси ноҳия ва дигар намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар маҷлисгоҳи шуъба сурат гирифт, ба 10 нафар сокинони таҳти амалии Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде, ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, қарор гирифта гавоҳномаи иқомати доимӣ спориданд. нафарони аз сабукиҳои қонунгузор баҳравар шуда бо ҷамъоварӣ ва пешниҳоди маълумотномаҳо гузаштан аз раванди санҷишӣ бо мусоидати кормандони хадамоти шиносномадиҳӣ соҳиби ҳуҷҷате шуданд, ки дар оянда ҳуҷҷати асосии тасдиқкунандаи шахсият ва шаҳрвандӣ шиносномаи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистонро хоҳанд гирифт. 30 سالباز ازبکستان عروس شده به تاجیکستان اومدم، صاحب 4 فرزند. جمهوری پرزیدنت امام علی رحمان منت دارم که صاحب پاسپورت شدیم. کوشش میکنیم که در آینده به نفع دولت خدمت میکنیم. шахсони гавоҳномаи доимии иқомат гирифта, ки аз 15 то 35 сол аз беҳуҷҷатӣ ва надоштани шиноснома дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ба мушкилӣ рӯбарӯ мешуданд, аксаран аз ҳамсоя кишварҳо, Ҷумҳуриёи Осиёи Миёнагӣ, Иттифоқи Шӯравӣ ба Тоҷикистон келиншудагон мебошанд, ки дар вақташ қоидаҳои низоми шиносномадориро риоя накарданд ва ин беаҳамиятӣ имрӯз ба онҳо мушкилӣ пеш овард. аммо бо иқдоми инсонпарваронаи роҳбарияти олии кишвар, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки ба ҳуқуқи инсон ҳамеша бартарӣ медиҳанд, мақомоти қонунгузор қонунеро қабул намуд, ки ин мушкилотро бартараф сохт. интишори расмии Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф нисбати шаҳрвандони хориҷӣ, ки ғайриқонунӣ дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон истиқомат мекарданд, таҳти рақами 1652 аз 18 декабри 2019 сол баррасӣ карда шуд. дар ин давраи сипаргардида аз ҷониби он шаҳрвандони хориҷӣ, ки дар ҳудуди ноҳияи Мастчо истиқомат карданд, 50 нафар муроҷиат карданд, ки пурра то ба охир расидани ин қонуни амалкунанда 50 нафар бо гувоҳномаи иқомат таъмин карда шуд. нафароне ки бо соҳиби гувоҳномаи иқомат гаштанд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд, ки баъди 5 соле ки ва ё дар Ҷумҳурии Тоҷикистон истиқомат карданд, баъди 5 сол барои гирифтани шиносномаи шаҳрвандии Ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат намоянд ба хадамоти шиносномаи ҷои зист. корбарии масъулини хадамотҳои шиносномавию ба қайдгирии мақомоти корҳои дохилии мамлакат дар самти таъмини талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде, ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, аз оғози мавриди амал қарор гирифтан 18 декабри соли 2019 то марҳилаи ниҳоии татбиқи қонуни мазкур 31 декабри соли 2022 шароитеро фароҳам овард, ки шаҳрвандони эҳтиёҷманд ҳолатҳои будубоши
худро ба расмият дароварда соҳиби гувоҳномаи иқомати доимӣ шуданд, ки дар идома шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба даст хоҳанд овард. мавзӯи дигар, мақомоти милитсияи вилояти Суғд пайваста бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим чорабиниҳои варзишӣ баргузор менамояд. Дар ин бахши барнома ҳамин гуна чорабиниҳо ҷой дода шудааст. дар партави чорабиниҳо бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ байни шӯъбаву хадамотҳои раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд бо иштироки 16 даста барои дарёфти ҷоми сардори раёсат мусобиқаи футболии хурд доир гардид, ки ҳадафи он ҷалби ҳайати шахсӣ ба варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим мебошад. мусобиқа дар ду майдончаи варзишии Лочини шаҳри Хуҷанд бо ҷалби мураббиёни дастаи футзали Сипар ҷараён гирифт. ҳамзамон масъулини шӯрои ҷумҳуравии Динамои вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва шӯъбаи кадрҳои раёсат ҷиҳати ташкили сифатнокии мусобиқа вазифадор шуданд. дар ду зергурӯҳ ки ҳар кадом аз 8 даста иборат буд, ҳамарӯза дастаҳо ворди майдони сабз гарида аз 4 то 6 бозӣ ташкил мешуд. мусобиқа аз рӯи реҷаи системаи даврӣ ҷараён гирифт. ҳамин тавр 4 дастаи беҳтарину муваффақи мусобиқа, дастаҳои шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ, шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ ва шӯъбаи кадрҳо ва кор бо ҳайати шахсии раёсат ба давраи ниманиҳоӣ роҳ ёфтанд. дар натиҷа дастаи шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ дастаи шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддирро бо ҳисоби 5-1 шикаст дода, пайрӯҳаи худро ба давраи ниҳоӣ кушод. бозии дастаҳои хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ бо шӯъбаи кадрҳо ва кор бо ҳайати шахсӣ дар даври асосӣ мусовӣ 2-2 анҷом пазируфта, барои муайян кардани ғолиб довари мусобиқа зарбаҳои 11 метра таъин намуд ва дар ин марҳилаи ҳассосу ҳалкунанда омади варзишӣ насиби футболбозони дастаи хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ гашт, ки дуюмин иштирокчии давраи ниҳоӣ шуданд. бозии финалии мусобиқа байни дастаҳои шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ ва хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ ҳарчанд хубу шавқовар ҷараён гирифт, дар ду давраи асосӣ бегол хотима ёфт. натиҷаи ҳалкунандаи мусобиқа бо таъин намудани зарбаҳои 11 метра муайян шуд. ҳарчанд баробарии қувваҳо дар рафти задани ҷарима зарбаҳо ба назар мерасид, аммо дар ниҳоят дастаи шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ ғолиби кулли мусобиқа гардид. ҳамин тавр дастаи шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ мақоми аввал, дастаи хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ ҷои дуюм ва дастаи шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир зинаи сеюми ифтихориро ба номи худ сабт карда ғолибони мусобиқа эътироф шуданд. дар маросими ҷоизаспорӣ сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов иштирок намуда бори дигар аз мавқеи варзиш дар ҳаёти шахс, солимгардонии рӯҳу ҷисм, ташкили мусобиқаҳо барои тарғиби тарзи ҳаёти солим ёдоварӣ кард. гуфта шуд, ки ҳар як мусобиқаи варзишӣ бояд ғолиб дошта бошад ва ғолибият насиби касе мешавад, ки дар ҳақиқат бо тамринҳои доимӣ ба мусобиқа омодагӣ мебинад. дар вазъияти тантанавӣ аз тарафи роҳбарати раёсат ба ғолибон медалу сипоснома ва ҷоми мусобиқа супорида шуд. ҳамчунин маҳорати варзишии аъзоёни дастаҳо дар алоҳидагӣ қадршиносӣ шуда, ба дарвозабон, ҳимоятгар, нимҳимоятгар, ҳамлагар ва футболбози беҳтарин сипосномаи сардори раёсат ва тӯҳфа тақдим гардид. имрӯз дастаи шӯъбаи кофтукови ҷиноятӣ раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар байни 16 дастаҳо сазовори ҷои якум гашта ғолибиятро ба даст овард, ки ин ба мо имконият медиҳад, ки маҳорату малакаи варзишии худро сайқал дода ҳавасманд гашта ғолибият ба даст орем. дар шаҳри Конибодон ба хотири пешгирӣ аз ҷинояткорӣ дар байни наврасон, дӯстӣ байни онҳо ва тарғиби тарзи ҳаёти солим, мақомоти милитсия ва шӯъбаи маорифи шаҳр мусобиқаҳои варзишии даставӣ дар намуди футбол ва волейбол байни духтарон ташкил карданд. тавре ташкилкунандагон маълумот доданд, иқдоми мазкур ба муносибати чорабиниҳо бахшида ба рӯзи ҷавонон, рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдак ва рӯзи ваҳдати миллӣ дар байни муҳассилини муассисаҳои таълимӣ ва омӯзишгоҳу коллеҷҳо гузаронида шуд. мусобиқа характери тарбиявӣ дошта дар баробари пешгирӣ аз одатҳои номатлуб ба хотири ҷалби духтарон ба варзиш роҳандозӣ карда шудааст, ки аз ҷониби иштирокчиён ҳамовозӣ ёфт. ин гуфтаҳо ба он асоснок карда мешавад, ки ҳайати дастаҳо кӯшиш мекарданд маҳорати хуби варзишӣ нишон дода аз уҳдаи бозии мардонае ба мисли футбол бароянд. ғолибон дар вазъияти тантанавӣ бо ҷом, медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои арзишнок мукофотонида шуданд. хадамоти огоҳонӣ, пешгирии ҳуқуқ вайронкунии ноболиғону ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодон
дар ҳамкорӣ бо шӯъбаи маорифи шаҳри мазкур ба нақша гирифтанд ки дар давраи таътили тобистона чорабиниҳои гуногуни варзишиву фарҳангӣ гузаронида аз беҳудагардии наврасон пешгирӣ кунанд. Ташкили мусобиқаҳои варзишиву фарҳангии даставӣ ва фардӣ на танҳо дар маркази шаҳр, балки дар ҷамоату деҳаҳо низ гузаронида хоҳад шуд. Сафарбар шудан ба урдугоҳҳои таътилию истироҳатӣ самти дигари нақша чорабиниҳои якҷоя мебошад. тамошобинони муҳтарам, ба ин эълон таваҷҷӯҳ намоед. мақомоти милитсияи ноҳияи айнӣ бедарахшуда Розиқова Кибриё Муҳаммадраҷабовна соли таваллудаш 1 сентябри 2007 истиқоматкунандаи деҳаи Куруди ноҳияи айниро ҷустуҷӯ дорад. Номбурда дорои касалии рӯҳӣ буда санаи 31 май тахминан соати 13 ба самти номаълум рафта то ин ҷониб аз ӯ дараке нест. Агар оиди бедарахшуда маълумот дошта бошед, метавонед ба телефони боварии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд 62222 занг занед ё ба мақомоти милитсияи маҳаллии истиқомат хабар диҳед. инҷо расидем ба интиҳои барнома. чун ҳамешагӣ таъкид менамоем, ки аз хатои дигарон биомӯзед. дар зиндагӣ роҳеро интихоб кунед, ки ба шумо ояндаи сабзро таъмин намуда иқболу обрӯ биоварад. риояи қонун ва иҷрои амали солеҳ агар ба ҳар яки мо одат шавад, ҳатман аз саодати зиндагӣ баҳравар хоҳем гашт. бо милитсия ҳамкорӣ намоед. то дидори навбати хайр.